ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навбод боз 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. хонаҳои арзон ҳастае ки аз 40-50 ҳазор сомон сар мешаванд ки ҳамаш баҳри шумо омода шуда. дӯстони азиз, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корем. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номери имо ва WhatsApp роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем, видеонавори моро дар WhatsApp имотон падриса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай хонаҳо ва заминҳои арзони мо бо хабар шавед. рафтем якам хонаи фурӯшӣ. хоб, якам хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Исмат Шарипов, яъне ки қишлоқи Болёни Поён. обшим 42 сотиқ замине ки 6 дар хона кардаги тайёра ки хонаҳо 4 даруш 5 ба 3 даруншон ки даруншон калон-калонай 5 ба 3 я тайдига калидори 12 ба 3 дорад ки бояд дар дига хонашам вайшам хел калонай. обшим дар дуруни хона об свет бе проблем, ба дуруни хона об мегзарад. дар дуруни хона ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш дар дуруни ҳамин хона кардаги аст ки бо дар беруни хона, яъне ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, дегдорхона, аловхона, газхона ҳамин хел ҳисоб кардаги ҳам дар дуруни ҳам дар берун дорад. гирди хона полни худ маҳкам аст. даруни хона ремонт дорад. дар даруни хона яъне халаделник, термос ҳамин хел чизо ҳаст дӯстони азиз ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. срочно дӯстони азиз ки нархаш бо маслиҳати айни ҳол соҳибашон дар Москва ҳастанд ки агар кадом мехарад омада ба шумо оформӣ карда метиҳанд. дар дуруни заминшон боғ доранд ки ҳама намуди дарахтони мевадиҳанда ҳастае ки хона бо шароитҳои зиндагӣ таъмин ки ҷойи нағзад. кадомтон агар мехаред рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россияшон ҳастае ки имо WhatsApp доранд, метавонед дигар маълумотҳои бештарша гирем. дӯстони азиз, қаттон муомилаи хуб мекунанд. ҳуҷҷатҳои хона 100% марҳамат, занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хоб, дим хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Гарав гуфтагӣ ҳастад дӯстон. обшим 3 сотиқ замине ки дар хона кардаги тайёра ки як хонаш ремонти соз дорад, дигаш ремонти миёна. хоб, дар инҷа ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшон отделни ҳастае ки бо дар дуруни хона магазин ҳам доранд ки савдо мекунанд, яъне ки бор айни ҳол фаъолият дорад. агар ки хоҳем худон савдо мекунем. дар дуруни хона бо калидор бояд агар навис ҳам дар пеши хона ҳастае ки дар инҷа обсет бе проблема. нархаш арзон дӯстон аст ки ҳуҷҷатош 100% бо нархи 80 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. бояд агар замини фурӯшӣ ҳам дорад дӯстон азиз ки заминаш дар деҳаи Норин қарор дорад ки дар ҳамин Ёвон ноҳияи Норин. обшим 5 сотиқ замине ки нархаш 40 000 сомоне ки қатъи ҳамин агар хоҳем ваям адели фурӯхта мешавад. хонаш масалан 80 000 сомон, заминаш 5 сотиқ 40 000 сомон фурӯхта мешавад. деҳаи Норин ноҳияи Ёвон бардорон. марҳамат, дар ҳамин рақам муроҷиат карда ҳар даша метавонед савдо кунед. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. хоб, сеюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар Ленинский район мешавад, яъне ки болои оли Совет гуфтагия ки деҳаи Кишоварз. ҳамин хел маълумот аст дӯстон. хай дигар маълумоташо худтон мегирен. обшим 3.5 сотиқ замине ки як 3 дар хона қатъи калидор, ошхона, ҳамомш қатъи фундаменти мустаҳкам рехтагӣ ҳастае ки дар инҷа об свет дорад ки ва уже одамо зиндагӣ кардастанд ки срочно фурӯхта мешавад, яъне ки ба центрам у қай раҳи дурам нест дӯстон. дар наздикиш ҳамин хел мактаб, мағозам ҳаста ки ҷои нағза мега фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад, фақат одамони харидор бошанд. хоб, рақамошон ҳастае ки метавонед занг зад бештар маълумоташо аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хоб, чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки тайёр ҳастае. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Чагатай гуфтагӣ ҳастад дӯстон азиз ки рӯпарӯи бозори ҷалҷал мешавад, яъне ки маҳаллаи Шодоб, яъне ки маҳаллаи Шодоб ҳамин хел маълумот додагӣ ҳастанд. обшим 1.5 сотиқ замине ки қариб 2 сотиқ замине ки 3 дар хона кардаги тайёра ки ремонтош средния барои зиндагӣ кардан мешавад. якта калидор дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон ҳамаш дар дуруни ҳамин хона аст. гирди хона полни худ маҳкам ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад ки дар дуруни хона
خب مثلا چیزای درکاری همش آماده کردگی که فقط می‌دارین زندگی میکنین. پادوالم دارد. فروخته میشد با نرخ 270,000 سومونی که با سودا و معامله هم داره که در نزدیکیش مکتب، مغازه، بازار همه چی هسته. مرها آدمانی که اگر خریدار باشن دیگه معلوماتش زنگ زدتون گیرین. میگذاریم با پنجم زمینی فروشی. خب پنجم زمینی فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در ناحیه اش در رایون بخمل گفتگی است که обшим 8 сотиқ замини холӣ дорад ки гирдашта бо санг яъне ки фундаменташ рехтагӣ аст ки яъне ки бардоштагӣ нест, фақат гирдошта фундаменташ рехтагӣ аст. дар гирду ванашон уже одамо зиндагӣ кардастанд ки ҷош ҷои средния нормалия мега соҳибшон хай кадоме ки ҳамҷара медонад худшон бо дига маълумотша мегиранд. фурохта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила мекунем гуфтага. خب مرحمت دوستانی که اگر ایم طرف زمین در کوبش نشون در زمین ارزون میتونین که زنگ زد دیگه معلوماتش از خودشون گیرن. خواهش میکنم که لایک و نمونه و چی خونه که به شما در کنه در کامنتر نویسین، ما البته کوفته به شما پیشکش میکنیم. میگذاریم به ششم خونه فروشی. خب ششم خونه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در شهر باختر در شهر لیواکان یعنی که نویای سربند پیشینه. обшим 6 сотиқ замине ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ошхона ҳамомуш дар дуруша ки дар беруна бо дорад гирдаш маҳкам аст. хона ремонт дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, термиз, кондиционер яъне ки мебел ва унитаз, ҳамин хел чизо ҳамаш дорад ки фақат медорин зиндагӣ мекунем. маълумоти бештарша гуфтагаи соҳибшон ки бо телефон шурӯъ карда хидмат мефаҳмонем, фақат одамони харидор бошанд. фурохта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ ки бо савдо ва муомилаи нағза мекунем гуфтаги апашка. кадомтон агар харидори аниқ бошед рақамошон дар поини видео аст ки бештар маълумотша занг зада гирен. ҷош ҷои нағза дар қарибиш ҳама чизи даркоритон ҳаст, яъне ки мағоза, садиқ, яъне сентр ҳама чи ҳаст, бозорча, ҳамин хел чизо ҳаст. марҳамат занг зада бештар маълумотша аз худашон гирем, бошад навора давом медиҳем. ҳафтум замини фурӯшӣ. خب ҳафтум замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Клоб дар райони Сангпар гуфтагӣ аст ки замин сертификат ва лоиҳа дорад ки замини рыжда дар инҷа обсвет дорад. уже одамо дар гирди ванашон уже хона кардагӣ ҳастанд, айни ҳол зиндагӣ кардастанд, бо ду камаз дига қуму санг ҳам дорад ки барои мисол стройкатон кардан мешавад. خب 6 сотиқ замине ки фурӯхта мешавад бо нархи 15,000 сомонӣ боз муомила мекунем гуфтага дӯстон. аниқтар нагуфтиянд ки дар 6 сотиқ 15,000 сомон аниқа ё ки як сом барои ки маълумотша соз фаҳмодагӣ нест, мо ҳам дига напурсидем. хай кадомтон агар харидори аниқ бошед дига маълумотша мегирем дӯстон азиз. марҳамат занг зада бештар маълумотша гирем. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. خب ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурғонтепа наздикиҳои вокзал яъне ки ғайрат стаханов. обшим 6 сотиқ замине ки 6 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор дар дурни хона, ҳамом, ошхонаш ҳаста ки бо ятага навес ҳам дорад ки хона трезаҳои пластикӣ ремонт кардагӣ аста мегӯянд ки даруни хонара суратоша напартофтиянд. хай ремонт кардагӣ мегӯяд дӯстони азиз. хай бо дига маълумотша мегирен. дар инҷа обсет бе проблема ҳаст ки гирдиванаш полини худ маҳкам, оби качайкам дар рӯи ҳавлӣ ва дар кӯчаам оби арақ ҳам меравад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем гуфтагия ки фақат одамони харидор занг занам, бештар маълумотша бо ба телефон мефаҳмонанд. марҳамат дӯстони азиз, кадомтон аям территория присабден аз гирдивана ями қурғонтепа бохтар инаш буда варианти хуб метавонед ки дига маълумоташ аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. خب наҳум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар Ленский район дар ноҳияи Рӯдакӣ. обшим аниқтар маълумоташ нест, дар ҳамин территорияи сентрша мега. якхонага квартира аст ки духонагаш кардагӣ ҳастанд ки дар дуюм ошона қарор дорад 45 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, термиз, кондиционер, мебел, ҳамин хел кухни гарнитур, ҳамин хел чиз дорад ки намедонам бо чизош мефурӯшанд ё ки ичоз отдельно нагуфтем ягон чиз, яъне ки хона обшим бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки фақат медорем зиндагӣ мекунем дар наздикиш, яъне ки бозор, мактаб, садиқ, магазин, ҳамин хел чизо ҳаста.
бештар маълумотша бо телефон мефаҳмед чӣ вопросе ки чӣ саволе ки бошад занг зананд мепурсанд, яъне ки мефаҳмонем бо телефон кати фурӯхта мешавад бо нархи 295,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео бештар маълумотша аз худашон гирем. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. خب دهم کوارتیر فروشی است دوستان که قرار دارد در شهر دوشنبه در پایتخت در کوچه مایاکوفسکی. آپشیم یک خانگاه کوارتیر است که در چهارم اوشونه قرار دارد 30 کوادراتی متر آبسوی دارد. آشخانه، حاجتخانه، حمام، ترمیز، کانسندر، مبل، دیوان، کریسل همه چیز با همه شرایط زندگی تامین که بهترین ремонти замонави кардагии хона навай. дар наздикиш ҳама чиз дар корӣ ҳаст. мега ҷошҷои беҳтарин мега соҳибшон хай кадоме ки маяковский медонад ҷошҷои нағзай. фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ ки боз савдо мешавад ки хона тайёра, фақат медоред зиндагӣ мекунед, ҳуҷҷатошам 100%. чем ай стройкане ки ай новостройка гирифтан расход кардан дӯстон, ҳамин хел хонаро арзон карда гирен шумода, яъне ки соз меғалта ки хел хонаҳо тайёра ҳамҷошон нағзай ки шумода арзон меғалта. марҳамат, хай бо дигар маълумотша хатон гирен занг занеша. 11 квартираи фурӯшӣ. خب 11 квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, яъне ки пеши мактаби 5 гуфтагӣ аст, наздикии Сахват ва Корвон мешавад. обшим якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 35 квадрати метр, обсве дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳаст дӯстон аст ки балконам доштае. خب خونه میگه پانلی دوم دوستان عزیز خیلی کدومیتون میدونین، خیلی دیگه معلومات بیشترش از خودشون میگیرین. در پیش خونه میگه دو تا صدیق است، یک تا مسجد کلان، یعنی که بازار سخوت همش در نزدیکش بهترین جاده. خب فروخته میشد با نرخ 292,000 سومونی که باز سودا و معامله میکنیم. گفتگه فقط آدمانی خریدار زنگ زدن با چق میکنیم. گفتگه مرحمت زنگ زدن بیشتر معلومات از خودشون گیرین. مگذاریم با 12 کвартираи фурӯшӣ. خب 12 کвартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши штаб аэропорт гуфтагӣ аст, яъне ки штаб аэропорт ҳамахи маълумот аст. обшим якхонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад ки доми 5 ошона аст ки 42 квадрати метр, агар ки хоҳед дуконматагам када мешавад. дар инҷа обсве дорад ки ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термиз, консерва, мебел бо ҳама шароити зиндагӣ таъмина ки якта балкони калон дорад. мега соҳибшон ки обсве атаблин ҳамаш гузаронага фақат медоред зиндагӣ мекунед. бештар маълумотро бардоред назди аз худашон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 297,000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем. гуфтаги арзон мешавад, фақат одамони харидор бошанд. бардоред азиз, хона тайёра, ягон расход намекунед, фақат медоред зиндагӣ мекунед. рақамошон дар поини видео бештар маълумотша занг захтон гирен дӯстони азиз. шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ ки хонаи замини ки замини холиё ки мошин чизе ки барои реклама доред, метавонед ки дар номери имо васак мо роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. ин бод 12 хонаи фурӯшӣ мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. хай дӯстон.